мегӯем бинандагони гиромӣ, оҳангарӣ яке аз касбҳои маъмулии тоҷикон буда аз гузаштаи дур то ба имрӯз боқӣ мондааст. дар гузашта ҳунармандони оҳангарро ба 40 гурӯҳ ҷудо мекарданд. аз қабили қулфсоз, кортсоз, сӯзангар, мисгар ва ғайраҳо. бинобар рушди технологияи муосир аксари ин ҳунарҳо имрӯз аз байн рафта, истеҳсоли ашёҳои дигари оҳанин ба роҳ монда шудааст. дар осорхонаи миллии тоҷикистон толори ҳунарҳои мардумӣ фаъолият менамояд ки дар он ин қабил ҳунарҳои мардумӣ аз байн рафта ба таври васеъ инъикос ёфтааст. маҳсули дастранҷи ҳунармандони тоҷик аз давраҳои дури таърих то ба имрӯз мақому манзалати худро гум накарда дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгари халқу миллатанд. аз ҷумла ҳунари оҳангарӣ ки ҳамчун пешаи анъанавии халқи тоҷик аз замонҳои пеш то ба имрӯз бисёр маъмул буда, ҳамеша ривоҷу равнақ доштааст. зеро ки ин ҳунар ниёзи мардумро ба ашё ва маҳсулоти оҳанӣ таъмин месозад. дар яке аз толорҳои осорхонаи миллӣ гӯшаи махсусе пешниҳоди тамошобин гардонида шудааст ки дар он ҳунари оҳангарӣ ба намоиш гузошта шудааст. бештари ин ашёҳо дар гузашта хеле ба таври васеъ мавриди истифодаи мардум қарор доштааст. экспозитсияи осорхонаи миллӣ ва толори мардумшиносӣ, яъне ки баъд аз чармгарӣ бахшида шудааст ба намунаи ҳунари оҳангарӣ. албатта аз қадимулайём ба мо маълум аст ки дар таърихи миллати тоҷик, яъне ки шахсоне вуҷуд доштанд, қаҳрамононе вуҷуд доштанд ки ба чунин навъи ҳунармандӣ машғул буданд аз қабили коваи оҳангар, албатта аз достонҳои шоҳномаи фирдавсӣ. ва имрӯз дар экспозитсияи осорхонаи миллӣ ин навъи ҳунар низ ба таври васеъ ба тамошобинон пешкаш карда мешавад ки дар экспозитсия намунаҳои гуногуни ҳунари оҳангарӣ аз қабили досу каланд, белу қошуқу кавлезу албатта ва болғаву дигар масолеҳе ки аз флус хусусан бисёртар омода мегардад, пешкаш тамошобинон карда мешаванд ва бояд гуфт ки ин навъи ҳунар то имрӯз ба таври васеъ дар байни ҳунармандони минтақаҳои гуногуни тоҷикистон рушду нумӯ карда истодааст ва корхонаҳо, дуконҳои гуногунӣ фаъолият мекунанд ки то ба имрӯз ин намуди ҳунарро ба тамоми ҳаводорон ва тамоми қишрҳои гуногуни ҷомеа пешниҳод мекунанд. ҳунари оҳангарӣ вобаста ба ҳамон талаботи минтақаҳои гуногун, яъне ки рӯи кор меояд ва яъне ки агар дар қисмати деҳот кори замин бештар бошад, албатта шахсон ва аҳолии деҳот ба намунаҳои гуногуни ҳунармандӣ оҳангарӣ, яъне ки талаботи онҳо бисёртар бештар мебошад ва албатта як ҷузъи асосии рӯзғори мардуми деҳот низ навъҳои гуногуну асбобу лавозимоти аз ҳунари оҳангарӣ омода карда шуда ба ҳисоб меравад. як қисмати гӯшаи оҳангариро дар ин толор шамшер ва кортҳо ташкил медиҳанд ки бештари онҳо ба таври армуғон омода гардидаанд. ин ашёҳо ба дидан хеле ҷолибу назаррабо сохта шуда, диққати ҳар тамошобинро дар ин гӯша маҳорати волои кортсозиву армуғонсозии ҳунармандони тоҷик ҷалб месозад. имрӯз дар ин гӯша намунаҳои гуногуни асбоби рӯзғор аз қабили досу каланд, белу шохин, кавлезу болға, искана ва табар ва дигар намунаҳои олатҳои хос ба ҳунари оҳангарӣ
яъне ки ба тамошо гузошта шуданд ва қисмати болои экспозитсия бошад ин навъҳои гуногуни кортҳо мебошад ки албатта хеле ки ба ҳамагон маълум аст дар қисмати шимоли тоҷикистон дар шаҳри истаравшан коллеҷи ҳунармандӣ яъне ки фаъолият мекунанд ки қисми зиёди ин ҳунармандон таҳсилкунандагони ин коллеҷ ҳунармандони хушсалиқа мебошанд ки ба омода намудани кортҳои гуногун ки имрӯз ҳам ба таври тӯҳфа ва ҳам ба истило ба таври сувенир пешниҳод карда мешаванд дар экспозитсияи осорхонаи миллӣ низ қарор доранд ва барои тамошо пешбинӣ карда шуданд ки ба тамошобинони ҳамарӯзаи осорхонаи миллӣ хусусан намунаҳои гуногуни кортҳои ки имрӯз дар экспозитсия қарор доранд хеле ҷолибу боиси диққати онҳо мебошад. тамошобинони гиромӣ, ана ин ашёи ҳаҷман бузурге ки дар марказҷои ин толор мебинед дами оҳангарӣ номгузорӣ шудааст ва оҳангарон дар гузашта маҳз тавассути ҳаракат додани ана ҳамин асбоб суръати оташро баланд намуда кори ҳунармандии худро пеш мебурдаанд. дар гузашта олоти устоҳои оҳангарӣ аз кӯра, дами оҳангарӣ, саночи дам, новаи об, путк, анбур, каҷанбур ва ғайра иборат буданд. маҳсулоти сохтаи оҳангаронро олоти кор, каланд, бел, теша, табар, искана, ҷоду, болға, анбур, дос, оҳани ҷуфт, гулмех, нал, бомехаш ва ғайра дар бар мегирифт ки ин маҳсулот ҳамарӯза дар кори хоҷагидорӣ ба таври васеъ мавриди истифода қарор мегирифт. ин қабил ашёҳое ки тавассути кори даст анҷом дода шудааст дар осорхона ба таври васеъ ба намоиш гузошта шудааст ва ҳамарӯза тамошобинони зиёде аз ин толорҳо дидан намуда бо ҳунармандии аҷдодонамон ошно мешаванд. дар толори мазкур дар толори мардумшиносӣ дар осорхонаи миллӣ ба ғайр аз гӯшаҳое ки дар инҷо қарор доранд ба хусуси гӯшаҳои атласу адрас, гӯшаи сӯзанӣ, гӯшаи чакан ки албатта ин унсурҳо ба феҳристи умуми ҷаҳонии ғайримоддии ЮНЕСКО ворид карда шуда ва диққати ҳамарӯзаи тамошобинонро ба худ ҷалб мекунанд. гӯшаҳои дигаре низ вуҷуд доранд ки онҳо низ дар он самти ҷалб намудани диққати тамошобинон як аҳамияти вижа доранд ки ин ҳам ҳамин гӯшаҳои албатта гӯшаи чойхона, намунаи чойхона, гӯшаи намунаи ҳунарҳои кандакори рӯи чӯб, гӯшаи намунаи ҳунарҳои оҳангарӣ, чармгарӣ, заҳргарӣ мебошанд ки ҳамарӯза ба тамошобинон ин гӯшаҳо ҳамчун як унсури муқаддас, ҳамчун як расму русум, анъана ва хос ба илми мардумшиносии таърихи миллати тоҷик тавассути сайрҳои осорхонавӣ дар осорхонаи миллӣ аз ҷониби мутахассисони соҳавӣ бо забонҳои гуногун ки тақрибан 8-9 забони хориҷӣ сайрҳои осорхонавӣ ба онҳо гузаронида мешаванд ва тамоми ин намуди ҳунарҳои миллати тоҷик ки аз қадимулайём дар решаи таърих пояи худро доранд пешниҳод ва муаррифӣ карда мешаванд. бинандагони гиромӣ, ин қисмати толорро бошад маҳз ана ҳамин дастгоҳи бофандагӣ зинат бахшидааст. бояд гуфт ки ин дастгоҳ хеле дастгоҳи қадимӣ буда то имрӯз дар ҳолати корӣ қарор дорад. дар як гӯшаи ин толор намунаи ҳунари бофандагӣ ва матоъҳои дастбоф муаррифӣ мешавад ки дар он ашёҳои гуногун барои дар кори бофандагӣ истифодашаванда ба намоиш гузошта шудааст. аз қабили шонаҳо барои нигоҳ доштани мувозинати зичии матоъ, дастгоҳи калони бофандагӣ, намунаи хурди дастгоҳи бофандагӣ ва чанд намунаи матоъи дар дукон бофташуда. албатта ки либос тавассути матоъ омода карда мешавад ва қадимтарин матоъпораҳои ёфтшуда зимни кобишҳои бостоншиносӣ ба ҳазораи дуи то милод мансуб дониста мешавад ки
аҷдодонамон онҳоро тавассути кори дастӣ офаридаанд. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки ниёгони мо мардуми тоҷик ҳанӯз аз гузаштаи дур ба кори бофандагӣ шуғл дошта, намунаи гуногуни матоъҳоро дар сару либоси хеш мавриди истифода қарор медоданд. бофандагӣ яке аз намунаҳои ҳунарҳои қадимаи миллати тоҷик ба ҳисоб меравад, ки таърихи зиёда аз 5,5-6 соларо дору мебошад, ки намунаи аввалини бозёфтҳои хос ба ҳунари бофандагӣ албатта ки аз ёдгориҳои даврони биринҷи минтақаи Тоҷикистон, қисмати шимол ва ҷануб, аз ёдгориҳои албатта Саразм, Заршахалифа, Кангортут ва ғайра мебошанд, ки аз ин ёдгориҳои таърихӣ қисми зиёди дугҳо ва ангуштпонаҳои гуногун барои ҳунари бофандагӣ бозёфт карда шуданд. Инчунин бояд қайд намуд, ки шоирон ва мутафаккирони бузурги тоҷик дар осори бузурги худ ин намуди ҳунарро ба таври равшану возеҳ инъикос намуданд ва яке аз ҳамон асбобҳое ки имрӯз айни замон мо дар назди он қарор дорем, худ асбоби бофандагӣ мебошад, ки асбоби мазкур пурра яъне ки фаъолият мекунад, дар ҳолати корӣ қарор дорад ва аз ҷониби тармимгарони осорхонаи миллӣ рӯи кор омадаасту тармиму барқарор карда шудааст. бояд гуфт, ки асбоби мазкур аз қисмҳои гуногун иборат буда, аз қисмҳои масалан дук, поя, афхор, пояфхор, қисмати асос, инҳо қисматҳои асосии ҳамин асбоби бофандагӣ ба ҳисоб мераванд, ки ниёгони тоҷик тору пудро бо ҳам якҷоя намуда тавассути ана ҳамин асбоби бофандагӣ намунаҳои гуногуни гилему қолин, матову атласу адрасро мебофтанд. خب اسباب مذکور منسوب به عصر 19 می باشد و امروز در آثارخانه ملی به طور واسه حفظ و معرفی کرده می شود و همه روزه به تماشابینان چه داخل و چه خارج کشور معرفی کرده می شود. дар қисмати дигари марказҷои толор бошад, чархҳои ресандагиро метавон дид, ки барои тайёр намудани ресмонҳои бофандагию дузандагӣ аз ин гуна чархҳо истифода мекардаанд. дар гузашта ҳунармандон аз пила ва пашм тавассути чархҳо ва ё орчуқ намунаи гуногуни ресмон ва ё риштаҳоро тайёр менамуданд, ки баъдтар онҳоро дар кори бофандагию дузандагӣ истифода менамудаанд. қисмати навбати экспозитсия дар ин ҷо ба маърази тамошо гузошта шуданд намунаҳои гуногуни чархҳои ресандагӣ, ки дар ин қисмат низ як ҷузъи раднопазири ҳунари бофандагӣ албатта ҳамин чархҳои бофандагию ресандагӣ ба ҳисоб мераванд, ки инҳо низ дар экспозитсияи осорхонаи миллӣ имрӯз ҳифз карда мешаванд ва барои боз ҳам бештару хубтар пайдо намудани маълумот ва шиносоӣ бо намунаҳои гуногуни асбобу лавозимоти ҳунари бофандагӣ ҳамаи шуморо албатта ба тамошои осорхонаи миллӣ даъват менамоем. воқеан ҳам толорҳои осорхонаи миллӣ ҳамеша пуродам ва сертамошобин мебошад. бахусус толори ҳунарҳои мардумӣ, ки аз чанд гӯшаи ҳунарҳо иборат аст, барои тамошобинон ҷолибияти хос дорад. агар мо қишрҳои гуногуни ҷомеаро гирем, хусусан ба ҷавонон имрӯз тамошои осорхона ва толори мазкур низ хеле ҷолибу шавқовар мебошанд. онҳо аҳамияти хос медиҳанд хусусан ба ҳамин гӯшае ки айни замон мо қарор дорем, ба гӯшаи ҳунари
оҳангарӣ ва диққати онҳоро бештар намунаҳои кордҳои гуногун, намунаҳои асбобу лавозимоти рӯзғор ба худ ҷалб мекунад ва намунаҳои кандакурӣ дар чӯ писанд меояд, намунаҳои ҳунари дуредгарӣ хеле ҷолиб мебошанд ва хусусан тамоми қишрҳои ҷомеа новобаста аз сину сол барои худ метавонанд як дунёи маънавӣ ва як дунёи илмиро бигиранд баъд аз тамошои осорхонаи миллӣ, хусусан толори намоишии мардумшиносии осорхонаи миллӣ. воқеан ҳам толорҳои осорхонаи миллӣ ҳамеша пуродам ва сертамошобин мебошад. насли наврасу ҷавонро бо дидан намудан аз ин гӯшаҳо ки дар онҳо қобилияти баланди ҳунари дастии ҳунармандон дарҷ гардидааст, дар дил завқи ҳунарманд шуданро бедор месозад. ҳадаф аз ба роҳ мондани фаъолияти осорхонаҳо низ маҳз ҷамъоварӣ, ҳифз намудан, муаррифӣ кардану тақвият бахшидани ҳисси худшиносии миллӣ дар ниҳоди ҳар тамошобин аст. осорхонаҳои кишвар, бахусус осорхонаи миллӣ, ин рисолати хешро назди тамошобин ба хубӣ анҷом медиҳад ки таваҷҷӯҳ аз ташрифу завқи тамошобинон далели ин гуфтаҳост. бинандагони гиромӣ, инҷо сайри мо дар толори ҳунарҳои мардумӣ ба анҷом мерасад. хайр, то сайрҳои осорхонавии дигар шоду пирӯз бошед.